макру ҳелаҳои шайтон ва зан. ассалому алайкум тамошобинони азиз ва ҳаводорони шабакаи корвони умр. шайтон бо як зан гуфтугӯ кардааст ва гуфтааст ки чаро одамон макру ҳелаҳои шуморо гап мезананд. дар асл ман қувватноктар аз шумо ҳастам ки макру ҳелаҳои зиёде дорам, гуфтааст. баъд зан ба ӯ ҷавоб додааст: ин суханҳоро мону дар ӯ ҷое марде ки кашф медӯзад дида истодаӣ? ҳаминро ҳозир васваса карда занашро талоқ карда метонӣ? гуфтааст. баъди ин шайтон албатта гуфта назди кашфдӯз омада ҳар гуна васваса карданро оғоз кардааст. кашфдӯз ки занашро бениҳоят дӯст медошт, дар ӯ бора фикре ҳам накардааст. шайтон бошад дар ҳамин вақт ноумед шуда гаштааст ва зан ба шайтон гуфт: акнун ту нигоҳ кун. ва зан назди ҳамон марди дузанда рафту ба ман аз ҳама материали зебо румолча духта диҳед, зеро писарам ба духтари дӯстдоштааш тӯҳфа карданест. ин марди кашфдӯз бошад, хостаи ин занро бо меҳр духта додааст ва ин зан бошад ба хонаи ҳамин марди дузанда рафта аз занаш намоз хонданашро хостааст. яъне дар хонаатон намоз хонда гирам мешавад? гуфта пурсидааст ва ба хона дохил шуда ҳамон румолчаро ба хона партофта баромадааст. вақте ин марди дузанда ба хонааш меояд ки румолчаи худаш духтаро дида занашро талоқ додааст. албатта ки 3 талоқ не, яъне ки 1 талоқ додааст. ва баъди ин шайтон ба зан офарин, дар ҳайрат мондам, гуфтааст. ин зан бошад, нигоҳ кун, бо як гап ин занро бармегардонам, гуфта ба шайтон ҷавоб дод. шайтон бошад, ин хел шуданаш мумкин нест. агар ягон гапе шавад, худат дар бало гирифтор мешавӣ. зан гуфт: нигоҳ кун. зан боз дубора назди ҳамон марди дузанда рафта гуфт: ба ман боз як румолчаи динагӣ бар ин духта диҳед, зеро дина ба як хонаи як зан даромада намозамро хондам ва румолчаро бошад дар он ҷо фаромӯш кардам. шарм кардам ки баргарда то ӯ румолчаро гирам. баъд ин мард бегуноҳии занашро фаҳмида боз ба хонааш овардааст ва шайтон ба зан гуфтааст: ман шогирдатон ҳастам, хонум. бо ҳамин ҳикоя ба анҷом расидааст. албатта дӯстони азиз, вақте баъзе аз мардони мо мегӯянд ки занҳо аз тухми шайтон ҳастанд ва шайтонҳо шогирди занҳо ҳастанд, мегӯянд. албатта чунин гапҳо, чунин суханҳо байни мо, байни ҳамин мардҳо бениҳоят зиёд аст. як чизро фаромӯш накунед ки мардҳо, фаромӯш накунед ки ин занҳое ки худованд беҳтар аз ҳама неъматҳои дунёро бароямон додааст, ин яке зану дигаре фарзанд аст. албатта доштани падару модар, бародару хоҳар ин беҳтарини неъмат аст, вале зан ними имони мову шумо ҳаст. мо набояд ҳеҷ гоҳ занҳоро пас занем. ҳамин қадар гӯем ки мӯи сарашон дароз асту ақлашон кам, яъне ки нофаҳмиашон кам. албатта занҳо ҳастанд ки мо ҳастем ва мо ҳастем ки занҳо ҳастанд. агар шайтон аз тухми, яъне ки занҳо аз тухми шайтон бошад, пас як лаҳза фикр кунед ки модари шумо ҳам, хоҳари шумо ҳам, хешу таборони шумо ҳам, занҳо ҳама чӣ фикр мекунед аз тухми шайтон ҳастанд. пас ин суханҳоро ҳеҷ гоҳ нагӯед. ин қисса ҳамин қадар буд ки шумо чӣ гуна рафтори занҳоро бояд фаҳмед. мардро мард мекардагӣ ҳам зан ҳаст, мардро дарвеш мекардагӣ ҳам ин зан аст. пас занҳои худро дӯст доред, то ин ки беҳтарини зиндагӣ насиби шумо гардад.